салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии хабаррезаро бо хабарҳои нави синамоӣ аз дохил ва хориҷи кишвар манзуратон мегардонем. филми ҳунарии сарбори ширкати филмофарии Симурғ ки дар таҳияи коргардони ҷавону муваффақи кишвар Манзарали Шералӣ рӯи пардаи синемо омадааст, дар 10-умин синемо ҷашнвораи байналмилалии фестивали филмҳои кӯтоҳ дар номинатсияи беҳтарин филм сазовори ҷоиза гардид. ҳамчунин яке аз иҷрокунандагони нақши асосӣ дар филми мазкур ҳунарпешаи ҷавон Саодат Сафарова мебошад ки дар номинатсияи беҳтарин нақши занона ба гирифтани ҷоизаи кинофестивали мазкур даст ёфтааст. филми кӯтоҳи Сарбор асоси воқеӣ дошта, дар он қиссаи ҷавондухтаре ба риштаи тасвир кашида шудааст ки дар ҳаёт бо тифли хурдаш ба бисёр мушкилӣ ва дигар ҳаводис рӯбарӯ мешавад. бояд гуфт ки сабаби муваффақ гардидани филмҳои ватанӣ ва роҳ ёфтани онҳо ба кинофестивалҳои ҷаҳонӣ ин пеш аз ҳама аз соҳиб истиқлолии кишвари азизамон ва дастгирии ҳамаҷонибаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки барои беҳтар гардидани сатҳи филмофарӣ дар мамлакат ва ба ҷаҳониён муаррифӣ кардани синемои ватанӣ барномаи рушди киноро барои солҳои 2018-2022 қабул намуданд. дар доираи барномаи мазкур чандин филмҳои синемогарони ватанӣ ба кинофестивалҳои хориҷӣ роҳ ёфтанд. аз ҷумла филми ҳунарии охирин сайди саёди коргардон Муҳаммадрабии Исмоил ва филми ҳунарии насиби коргардон Шарофат Арабова ба синемоҷашнвораи байналмилалии киношоки Федератсияи Россия ки аз 25 то 2 октябри соли ҷорӣ идома меёбад роҳ ёфтанд. дар шаҳри Лос-Анҷелес барандагони ҷоизаи телевизионии Эмиро эълон карданд. барои дарёфти ин ҷоиза ширкати бонуфузи филмофарии Netflix пешсаф дониста шуда бо гирифтани 44 ҷоиза дар лоиҳаи мазкур беҳтарин дониста шуд. силсила филми драмавии Тоҷ ки истеҳсоли ширкати мазкур мебошад, дар номинатсияи беҳтарин филми драмавӣ соҳиби ҷоизаи Эми гардид. дар номинатсияи беҳтарин ҳунарпеша Ҷиллиан Андерсон ки нақши малика Елизаветаи дуро иҷро кардааст, бо ҷоизаи Эми қадрдонӣ карда шуд. инчунин ҷоизаи мазкур ба филми дигари ин ширкат зери номи Гашти Малика дар номинатсияи беҳтарин филми драмавӣ тақдим гардид. ҳунарпешаи шинохта Кейт Уинслет низ беҷоиза намонд. номбурда дар силсила филми Мейр аз Истауна нақши асосиро бозидааст. иҷрокунандаи нақши асосии филми Холстон Юн Макгрегор дар номинатсияи беҳтарин нақши мардона бо ҷоиза сарфароз гардонида шуд. офаридаи мазкур аз ҳаёти яке аз мураббиёни футболи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қисса мекунад. ҳамчунин ширкати филмофарии HBO Max бо гирифтани 19 ҷоиза ҷои дуюмро гирифт. ёдовар мешавем ки соли гузашта ширкати мазкур бо доштани 30 ҷоиза дар ҷои аввал буд. ширкати Disney дар соли ҷорӣ 14 ҷоиза дорад ва студияи Apple TV бошад бо гирифтани 10 ҷоиза муаррифӣ шуд. инчунин силсила мазҳакаи коргардонҳо Деклан Лауни ва Том Маршалл дар соли ҷорӣ дар номинатсияи беҳтарин силсила филми мазҳакавӣ ва иҷрокунандаи нақши асосии он Джейсон Судейкис ба гирифтани ҷоизаи Эми даст ёфтанд. маросими баргузории 69-умин синемоҷашнвораи байналмилалии филмҳо дар шаҳри Сан Себастьяни Испания баргузор гардид. чорабинии мазкур яке аз муҳимтарин рӯйдодҳои фарҳангӣ пас аз синемоҷашнвораҳои бонуфузи ҷаҳон ба мисли Кан, Венетсия ва Берлин дар Аврупо ба ҳисоб меравад. дар соҳилҳои Атлантика ки синемоҷашнвораи мазкур баргузор мешавад, ситораҳои Ҳолливудро истиқбол мегиранд. соли гузашта тамоми таваҷҷӯҳи аъзои ҳакамон ба ҳунармандон Виго Мортенсен ва Мэтт Дилон равона шуда буд, вале соли ҷорӣ як қатор ҳунармандони саршинос ва ҳамчунин Ҷонни Депп барои ба даст овардани ҷоизаи ифтихорӣ ва саҳм гузоштан дар рушди синема ба синемоҷашнвораи мазкур ташриф меоранд. ҳамчунин ҳунарпешаи фаронсавӣ Марион Котияр интизор дорад ки ҷоизаи асосии ҷашнвора аниқтараш садафи тиллоиро ба даст меорад. номбурда дар ҷашнвора филми «Бештар аз моро» муаррифӣ мекунад, аммо на ба ҳайси коргардон, балки ба ҳайси продюсер. бояд гуфт ки имсол барои дарёфти ҷоизаи асосӣ садафи тиллоӣ 16 филми истеҳсоли мамлакатҳои аврупоӣ рақобат меварзанд. ба рӯйхати филмҳои кӯтоҳҳаҷм асари коргардон ва филмноманависи испанӣ Фернандо Леона де Араноа таҳти унвони «Роҳбари хуб» шомил шуд. ин чанде аз хабарҳои синемоӣ буд ки манзуратон намудем. бо дастрасии тозатарин навидҳои синемоӣ ва нақшаву дигар кори таҳиягарон дар нашрҳои баъдии барнома ба шумо иттилоъ хоҳем дод.